Хуб, дуруду салому эҳтиромот. Бозам бигем, дар як аз барномаи дар канали Ходими халқ бо шумо аз Санаев ҳастам ва кӯшиш мекунам, ки сари ин мавзӯъ каме бигем, ки суҳбат кунем. Агар мефаҳмам, шумоам дига кор ҳастен, сари кор ҳастен, зиндагӣ ҳаст, не ки ба ҳар ҳол, ҳар вақте ки диден, лайк мондан, поделить кардан ва подписаться ра фаромӯш накунед. Ман хидмат ҳамчун шаҳрванди ин ватан, ин кишвар қарздор медонам, ки гап занам ин масъалаҳоро, то ки мо шумо дар як дуруни зиндон намбирем, нарем, то ки як чиқрида намбирем, нарем. Ва шумоам ҳамин чиза барои худтон як масъулият бидонен, як қарз бидонен, ки ҳамин поделить кардан, як чиз солим навиштан зери коммент, подписаться кардан, ино дар калаи шумо бояд қарз боша. Бояд шумо ҳамира қарз ба худтон бидонед. Ин ватан номаш Тоҷикистон аст. Ман як қалиқ ҳастам, ҳамватани шумо, аз як ватан ҳастем. Барои озодии ҳамин ватан сухан мекунем, на барои озодии ягон қалиқистони дигар. Тоҷикистон. Хулас, бигем, бисёри баъд ин масъаларо суҳбат намекунем, мегзарем сари мавзӯъ. Эмомалӣ ва муллоҳош, яъне ки ман фикр накунам, ки инҳо дигар ходими дин бошанд ё хизматгор ба дин бошанд ё ҳимоягари дин бошанд. Дигар ин чиза мо як тараф мемонем, инҳоро фақат муллоҳои Эмомалӣ мегӯем, халос. Дигар Эмомалӣ ва муллоҳош, Эмомалӣ ва муллоҳош баъд аз суханронии Эмомалӣ Раҳмон ва муллоҳош аз қафош кӯшиш мекунанд, ки то ки сухани Эмомалӣ Раҳмона ва воқеӣ аз як, бигем, ки каломи Худо гуфта шид гуфта, бигем, ки инҳо боз алоҳида алоҳида, бигем, ки биромада дар васфи Эмомалӣ Раҳмон ва аз гуфтаҳои Эмомалӣ Раҳмона, бигем, ки туғрӣ мекунанд, яъне тасдиқ мекунанд. Бигем, туғрӣ не, гуфтаҳои Эмомалӣ Раҳмона аз чеҳраи дин муллоҳои Эмомалӣ даромада тасдиқ мекунанд, ки Эмомалӣ Раҳмон воқеан як, бигем, ки чизи олӣ ва як чизи хубе гуфт, ки дари, бигем, роҳи дин беназир буд. Ин суханҳо беназир буд ва ин суханҳои беназира Эмомалӣ Раҳмон барои мардум ва барои диндорҳо гуфт. Яъне ина тасдиқ мекунанд аз чеҳраи дин бо ҳамон, бигем, ки чизи дин муллоҳои Эмомалӣ Раҳмон, аз он ҷумла аз минтақаи мо, Кӯлобзамин, Ҳоҷи Мирзо дорем, Ҳоҷи Мирзо дорем. Ва бигем, ки инсонҳо ҳамин масъаларо чӣ мекунанд, пешгирӣ мекунанд. Ҳар як минтақа барои худша як, бигем, ки лидери як ба динӣ дорад. Ман воқеъ аввал хурд будем, хурдсол будем, бисёр, бигем, ки барои мо як масъалаи дин, шахсан оилаҳода бисёр як масъалае, бигем, ки сахт буд. Яъне ин ҳатто ки як чизе ки агар каме беҷо кунӣ, бисёр, бигем, ки як даҳшат буд, ки ту чӣ ба ин кора кардӣ, ту мефаҳмӣ, Худо ту. Не ки имрӯз Худо мезана, ҳамин чизо зиёд буд. Худо мезана, ту бозӣ накӣ ба ин чиз, ин чиз дин ҷои бозӣ нест. Агар аз даҳанат биромад, дигару гуфти ҳамон гапо, Худо мезана, дигар фалон мешая, фастивон мешая, пес мешая, кур мешая, кар мешая, дигар хулас ҳамин хел, бигем, як чиз буд. Яки Имрӯз мо воқеъ дида истодем, худи муллоҳои Эмомалӣ ва эшонҳои Эмомалӣ Раҳмон ба дараҷаи ба динбозӣ доранд. Ино баргардонда ба мо исбот карданд, ки не, намезана, ин чиз нодуруст аст, намезана. Кӣ гуфт шумода, ки агар ки дина масхара кунӣ ё намедонам, дин қатъи бозӣ кунӣ, тра Худо мезана? Ино аз тарафи дигар исбот карданд, ки ин дин аз Худо нест. Худи ҳамино исбот карда истоданд. Ин кора ман накарда истодам. Ба тамоми рафтору кирдорҳошон ин махлуқҳо исбот доранд, ки дин аз Худо нест, намезана и дин. Агар мезад, барвақт ёра мезад. Мефаҳме? Намезана. Инами ток қатъи бозӣ наки, мезана. Ира ма точно мегӯм, ами расидӣ, мезана. Агар 100 монтёр бошӣ, 100 устош бошӣ, 100 нами ихтироъкунандаи нами ток бошӣ, агар худои накуна, агар ина ирави, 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 ирави. Налатсена ҳаром миллат. Инам хеле ахмақҳое ҳастанд, ки аз ҳам сеюм полоса меян, пешит қатиус мегӯянд, мераванд, ки дар ҳолати хафо ҳама холия, ягон чи нест, спокойно наметавона бираванд. Яки специально мекунад, намедонам, ё ки шумахерӣ мекунад, ё худошонам хеле нишон метаҳанд. Феъли я одати ҳаром доранд, худи одама мекишанда ва маҷбур мешавӣ сиз кунӣ. Хулас, яъне ино исбот кардан, ки дин аз Худо нест ва Худо тура барои ҳар кор кардан намезанад. И дурӯғ буд. Инами қасол мо дурӯғ кардем, омадем ва шуморо метарсондем. Биҷи омад, биҷи омад, мегӯй ку, гудак медава, хона медрои. Биҷи омад, хобка, биҷи омад, ана биҷи мебарад. Хабка, хабка, биҷи будааст, биҷи будааст, биҷи будааст. Ва калон мешавад, ки биҷи нест, дурӯғ будааст и биҷи. Халос, ози айнан ҳамин муллоҳои мо ҳамин шакл шиданд. Ҳамара хабка, биҷи, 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 биҷи. Ва бигем, ки имрӯз исбот карданд, ки биҷи нест, и биҷи нест, дурӯғ буди биҷи, просто батра ховондан. Ин корҳое ки ё мекарданд, барои ҷамъ кардани садақа, барои намедонам, зиндагишона хуб кардан, инами чизҳо буд. Бармегардем аки сари аслии ҳамун. Барои чӣ ман ин гапҳоро гуфта истодам? Яъне набудани Худоро исбот карда истодан, набудани дини Худоро исбот карда истодан. Имрӯзинаи бо ном ҳоҷиву бо ном эшону бо ном муллову мавлавиҳое, ки имрӯз мо дорем дар Тоҷикистон. Эмомалӣ Раҳмон мебироя, мега, ки дар бораи масраф суҳбат мекунад. Масраф, мега, ки накунен масраф, и бисёр кори нохуб ҳаст, ин масраф дар дин нест. Эмомалӣ Раҳмон мега, масраф дар дин нест. Вақте ки шумо рафтен ҳаҷ, омаден ва шумо намедонам, биқа мекишен, гов мекишен ё ки намедонам, марака мекунед, ин масраф ҳисоб мешава аз нигоҳи дин. Ин кора накунед. Ва эшонҳое, ки то имрӯза садақа мезаданд, мегаштанд, аз садақа пул ҷамъ мекардан, аз ҳам хел маракаҳо зиндагӣ доштан, ҳар ҳафта бибиёмон ошу гӯшбирён мезад аз ҳисоби ҳамин маракаҳо, мебироя имрӯз мега, туғрӣ мега, 100% мега, пешвои миллат сухани Худоро гуфта истодааст, ин масраф нест дар дин, мега. Ин тасаввуроти уно аст, ҳамин хел аст. Тасаввуроти ӯ аст, ки шумо аз номи дин, аз номи ҳаҷ тӯй мекунен, гов мекишен, марака метиҳен. Ё нодуруст аст, ин чиз аслан дуруст намегирад. Яъне ки худӣ бигем. Масрафа кам кунен, мега, дастархонаҳои маъракаҳои калон. Ҳазрат эшон, ма 1 миллион видео дорам, ки дар беҳтарин дастархонаҳои калонтарине, ки ман тасаввур надоштам, ки Тоҷикистон дар хеле дастархона мешавад. Худа чиштагӣ чӣ ба то Эмомалӣ гуфтана, як бор ҳамун гапа нагуфти соҳибхонада, ки ман дастархонда намешинам, хонаҳои алоҳида барои шумо махсус дастархона мешинанд. Чӣ ба то ҳамин Эмомалӣ нагуфтана, ту нагуфтӣ? Аввал ки ходими дин ё диндор Эмомалӣ нест, ту будӣ. Ӯ чиз бояд ту контроль мекардӣ, ки то имрӯз нашава, ки аз я Эмомалӣ бихеза, и гапа бигав, баъдта аз забони Эмомалӣ тасдиқ кунӣ. Мефаҳмӣ, амира? Яъне ки шумо бояд ин чиза аз азал контроль мекардед. Шахсан аз нигоҳи ман, маърака кардан, садақа кардан, яъне ки аз нигоҳи ман, хоб, ҳаҷ рафти омадӣ, мисол, як биқа киштӣ, нон додӣ, дори тавоноиша, шароитша дорӣ, позволять мекунӣ, кор мекунӣ. И агар гарчанд агар аз дини исломам набошад, як фарҳанги тоҷикӣ аст. И ягон рабтам надошта бошад ба дин, як фарҳанги тоҷикӣ аст. Киштани гов, рафти омадӣ, чӣ хеле ки меган, гуфтум ку, никоҳ барои чӣ аст? Зангирӣ, тӯй барои чӣ аст? Тӯй барое ки маълумот додан, хабар додан ба инсонҳо аст. Ба ҳамун баҳона як тавақнону як консерт, як чиз, ки халқ бидона, ки зани та аст, яъне та гирифтира, дар никоҳи та аст, та гирифтиш, та тӯиш кардӣ ё намедонам, инами ай та аст. Халқ бидона, ҳар ҷое ки ҳама ки бидона, мега, ки ой, на, фалони фалонира духтарша гирифтагӣ аст, қида ҳастанд, хеш табор ҳастанд. Яъне тия эълон кардани хеши табории ту, эълон кардани, ки оилаи ту духтари фалон аст, ин як эълон ҳаст. Набошад, нахри ному дар кор аст, метавонӣ бигирӣ, биёи номҷо зиндагӣ кардан бигирӣ. Мисол, тӯй маънош эълон ҳаст, як хабар ҳаст. Ва аз он ҷумла ҳамо ҳаҷам ки рафти омадӣ ё намедонам, Амрикоам рафти омадӣ, берун аз ам одамо Амрико биян, гов мекушанд. Оддитарин чиз инами одамое ки аввал Россия меомадан, ҳозир намедонам чӣ ҳаст, бармегаштан, мерафтан, нон мекардан, як гӯсфанд мекиштан, бигем, ҳеҷ набудагиш, аз бозор 10-15 кило гӯшт гирифта оварда, як ош карда, ҳамо ҳада ҳамсояра файрод карда, соқ саломат рафтум омадум, як ош мекардан, як марака мекунанд, мешинанд. Берун аз ӯ мераванд, қатъи ҷурвош дар кафебар, дискотекабар, дигар ҷода бо алоҳида мешинад. Яъне ки хабари ӯ, ки ма омадам. И ман фикр накунам ягон вобастагӣ ба ягон именно ира кунӣ, бо алоҳида савоб мегирӣ. Барое ки ту рафти омадӣ, бояд ира бикунӣ, ту савоб бигирӣ. Ба мақсади савобгириам нест ва ба ният, ба мақсади худиштиам нест. Чиз мефурад, мекунӣ, намефурад, намекунӣ. Дори тавоноӣ, мекунӣ. Ҳаҷ рафтанда доштааст, значит, пул доштааст, ҷамъ кардааст, ният кардааст, меҳнат кардааст, ҳаққи маракаша ай кисаи худаш мондааст. Чӣ хеле дастархон кунад, тавишда нигоҳ карда. Ина шумо чӣ дар дин рабт додестен? Гӯё ки ин масрафҳо масрафҳои динӣ ҳастанд. Дин чанд рукун дорад? Чӣ ба намегӯем, ки намоз панҷ вақт аст, зиёдтӣ бад аст, масраф аст, масрафи вақт аст, биё амира як вақтиш кунем, ами оптум ҷамъш кунем, бихонемаш. Саҳар қатъи одама маҷбур ай хоб мехезонӣ, одама дигар чӣ мешава? Ҳамира бомдод чатминит кунем, масрафи бад аст, чор вақт вақт масраф мекунӣ ё намедонам, ё иҷош да мерасен ягон рӯз. Оле ай болош сар кардин, устоста мени поёнош да мерасен. Хел аст. Дин ягон масраф надорад. Масрафе ки дар дин овардан, хидине мило овардан, хидине милоҳо барои шамошон ин масрафҳоро дохил кардан, ита кардан дар кор, ута кардан дар кор, дигар кор кардан дар кор. Берун аз ина мардуме, бигем, ки Аврупо, Россия, дигар дигар инсонҳо пула ҷамъ мекунанд, мераванд дар Туркия ё мераванд дар Испания ё мераванд дар дигар кишварҳо ё як давлатҳое, бигем, гармда мераванд, 10 рӯз, 20 рӯз, 15 рӯз, 7-8 ҳазор, 10 ҳазор, 15 ҳазор доллара масраф мекунанд. Гостиницаи беҳтарин снимать мекунанд, расход мекунанд, меоянд. Давлати ҳамиё намегӯяд, ки шумо расход накунед, нарен дару давлат, пулотона масраф накунед. Тем более дару давлати дига пула мемона, мегарда, меояд. Ҳамиё намегӯянд, ки бача, шумо чӣ кор кардестем пулоро? Пули коркардагӣ хичай мефура, медрона, мефура, мепартоя, мефура, ба ном садақа нонаш мекуна, мефура, намедонам, одамо да мета. Ӯ ихтиёри ӯ аст. Шумо чӣ кор дорен дар киссаи мардум? Мефора, тӯй мекуна, тӯи калон мекуна. Ин чӣ қилиқас аст шумо, ки тӯит бояд се мошин дошта боша, танзим боша, 100 одам боша? Ин чӣ қилиқ аст? Маъракати хеле боша, ҳаҷ рафти омадӣ, масрафи зиёдтӣ аст, нон кардан, дабдаба кардан, ҳамин одам. Шумо кортон аст, аз киссаи шумо аст нон. Кортон чи аст дар ин масъала? Ина ман рафтам, омадам, ягон кор кардагӣ нестам, ҳеҷ када ҳечи додагӣ нестам. Ҳамин панҷ-шаш таспеҳ овардам, ду се одама додамаш, гуфтам, ина бародар, хай биқапаш, мисол, тамом. Надоштам, накардам. Медоштам, мекиштам, як биқаи дигарра дар як масҷид мебурдам, мекардам, мегуфтам, ки биё, мардум мусалмон, бизанед на гӯшбирёна да чи на ҳоҷи Астана омадаги аст, ҳоҷи Астана ҳаҷ рафта омад. Шартаям хеле кунӣ. Ман намефаҳмам шуморо, ки идеяҳои инсона, намедонам, орзуҳои инсона кӯшиш мекунед, ки бидизден шумо, яъне ки таҳқиқ чӣ монен, граница монен. Мумкин нест. Шумо хости Эмомалӣ қати зиндагӣ кунед, чаро дар авлоди Эмомалӣ чиз мумкин аст? Ҳамин гапа Эмомалӣ дар набераш нагуфт, ки ту паданалат чӣ вақт блогер овардӣ, дар беҳтарин ҳотел ховондӣ, ки 1 гектар замин буд комнаташ, я дигариша гум кардан, 3 рӯз баъд ёфтан, я дигаришона оператор қати фалониш. Чӣ ба ира нагуфти Эмомалӣ? Чӣ ба вертолётҳоро иҷозат метӣ, набераҳоту гулакоту дар дохили Тоҷикистон ба аз ҳамун Душанбе то ҳамун Варзоба ба вертолёт парвоз мекунанд? Оё ё масраф нест? Масраф нест ҳеҷ чизо, Эмомалӣ? Хуб, худ дар 100 миллион доллар самолёт гирифтӣ, ин масраф нест? Ё нормал ҳастанд? Ҳамин як одаме, ки як гов бикша, як ҳаҷ омад, як ҳазор, якним ҳазор доллар намеравад дар маракаш. Хайна 1000 доллар аз худ кард. О, ира накунед, ира фақат барои таси кайфии Тоҷикистон, барои дигар инсон ҳақ надора, орзу надора, просто кайф кунад, дар ватан таваллуд шидааст, ҳақ надора дигар инсон як кори дигар бикунад ё ки дил хоҳи тара бояд бикуна ӯ ватанда? Мефаҳмем, кадом дараҷа ахмақӣ аст ин? Ин давлатдорӣ нест, ин ахмақдорӣ аст, ки бо ном давлатдорӣ имрӯз Эмомалӣ Раҳмон дорад, ватан карда истодааст ва ҳар чиз шава, болои сари дин меоранд, мезананд, мегӯянд, ин дин аст, ин дин аст. О, фалон риш мондӣ, мега, ин дин аст, ин пашми рӯ аст. Хуб, ман ӯ рӯзам гуфтам, ки агар ҳамун замон, ки агар парикмахерҳои беҳтарин мебуданд, имрӯз ҳазор намуд дизайнҳо мебуданд, ҳастанд, агар ин замон мебуд, пайғамбарам риша як фасон мекард, хича хишрӯ мекард, яъне унаму дизайн, унаму стилиё. Пайғамбар дар Сибир таваллуд мешид, агар ваҳи Худованд дар Сибир меомад, валенки имрӯз мешид суннат, бояд валенки пӯшӣ гардӣ. Ё нодуруст аст? Хелакам хел ҷо аз пустыня ба дигар сланси мепӯшид, мегашт. Дигар замон ҳами хел буд, ҷо ҳами хел буд, минтақа ҳами хел буд. Яъне як чизоро ҳеҷ вақт мардуми мо як дуруст дарк карда, як правильно дарк карда наметавонанд. Радикализма дар дин муллоҳо дохил карданд. Инами чизи радикалира муллоҳо дохил карданд. Дина дар инами намуд овардан. Инами намуд кардан, оли гапҳои худошон, оли ман нагуфтам, оли ман якта якта гапи хид шунда қатъи гапҳошон баъд меом. Аз номи Худованд чизе ки хостанд, гуфтанд, барое ки мардум намефаҳмед, таҳаммул кардан, гуфтанд: ништяк ай, значит, созай, 100%-ай. Эмомалӣ мебуроя, мега: ҷимагӣ нест, панҷшанбегӣ нест, ҳафт нест, сари тахта нест. Ё мебурояд, мега: роста, ин чизо нест. О, шумо беэмоно, қатъи устодои гузашта рафтагитон то имрӯза панҷшанбегӣ, сари тахтаву 47 мезаден, нагуфтен ҳами чиз нест дар дин. Ман шуморо 100 бор гуфтам, ки шумо фақат эзори зан, турсики зан хонден. Барои чӣ? Барои он ки ин чиз мардода хуш меояд. Бинандаи шумо, шинавандаи шумо мард аст. Шумо фақат еми, грубо говоря, секс нақл кардени, халос. Намедонам, синаи зан, эзори зан, почаи зан, қади зан, мӯи сари зан, инеми чизо буд. Инеми любой ма амри маъруфтона мегирем, меёрам, тааллуқ ба зан ё ки намедонам, тааллуқ ба хову хез дора, тааллуқ ба ҳайзи зан дора, дар ҳайз хов кунӣ, накунӣ, намедонам, дар инҷа хов кунӣ, накунӣ, дар уҷа хов кунӣ, накунӣ, инами хову хез, рангои либосу размерҳои, намедонам, синаҳои зана, ҳайзи зан. Мард уна тобаратра наход, ту дар бораи ҳайзи зан гап занӣ, наход. Ба кадом забонат, ба кадом имонат, ба кадом виҷдонат, ёбани в рото, мешиштем, блядь, я хона мард ё я мачид мард, 500 нафар дар номустон туф кунем, шуморо дар бораи ҳайзи зан гап занен бишинем. Худованд дар ин бора чӣ гуфтааст, мефаҳме, намерам. Ёб твою мать, чӣ номус будӣ, чӣ нанг буд барои шумо? Ё дар бораи, блядь, хов хез гап занем, ки чӣ хел правильно аст хов кардан, чӣ хел правильно нест. Мефаҳме, намера? Ба кадом номус ин кора мекардем шумо? Кум ҳамин чизда ақлам намегирифт. Ба кадом виҷдон ҳамин кора мекардем, ки ҳамин чизда ман ҳамунҷа як рӯз рафта саром вайрон шидаги аст. Э, бача, ман моча дорам, шумо, блядь, дар бораи ҳамун чизои занакӣ гап задестен. Нихуя себе, блядь, ба кадом ақлотон, риши най қавнатон бара, ақл нест дар саротон. Ҳамин чизе ҳаст, ки бибурой дар маърака, дар байни мардум бигем ҳамин чиза, дар пеши камера, видео мондагӣ, запись, бо фахр карда, ноз карда, ноз карда дар ин масъала гап занем. Ина и чизҳо буд, ки медонистем, ки чизое ки ба мардҳо чӣ хуш меояд, чӣ марда ҷалб мекунад, дар инҷа биёра: ҳайзи зан, эзори зан, размери зан, размери синаҳои зан, пистонҳои зан, мастонҳои зан. Инами чиз буд. Як борам нагуфтем, ки дар ҳамун Қуръон. Значит, шумо нахондем Қуръон. Агар мехондем, варақ мезадед, медидем, ки ин чизо марако нест, яъне ки хайри худоӣ, ҳафт чил тахта, намедонам, ҷумъагӣ, панҷшанбегӣ, сешанбегӣ, чизо вуҷуд надорад. Ва мебиромадем, ба мардум мегуфтем, ки мардуми азиз, чӣ ба ҳамин қасол нагуфтед? Савол барои шумо. Барое ки нахондем. Реально ман мегум, нахондем. Имрӯзам бо биромадем, гапи мара тасдиқ дорем, ки дар дин ин чиз вуҷуд надорад. Фарз кардем, надорад, дар дин вуҷуд надорад. Ё ҳамуно медонам, панҷшанбегӣ, ҷумъагиам надорад дар дин. Яки мардум, модар, як модар фарзандша гум мекард, як одам як, намедонам, наздикша гум мекуна, як фарзанд модарша гум мекуна, падарша гум мекуна, ҳадди ақал инами чиз дар ӯ дунё модарамда, падарамда ё фарзандамда савоб шидистай, Худованд биҳишташ мебара. Ҳамин як чизе буд, ки тасалле медод инсона. Шумо тасаллеҳи мардума аз ӯ мардум гирифтед. Мефаҳмед, намера? Шумо тасаллии мардума аз мардум дуздидед. Мардума ҳақ надодем, ки худаш хича тасаллӣ бита ҳадди ақал. Ва имрӯзам дар бораи ҳамин масъалае бигем, ки гуфта истодан, ин чизҳо дар дин нест, нест, дар дин нест. Шумо аслан ҳам маъно ва мазмуни дина мефаҳмидем, ки дин чи аст, дин чи аст. Ман фикр накардам, ки шумо маллаҳо мебиромаден имрӯзи хеле бигем, ки гапҳои мояро тасдиқ мекардем. Шумо мебиромаден, мегуфтем, ки бале, ин дин нест. Рафти омади, я нон кардан, садақа кардан, як нон кардан, просто нон кардан, ба мардум хабар додан, ин дин нест. Дин худошиносӣ аст ва рукунҳое, ки ӯ дорад, намоз аст, бигем, рӯза ҳаст, яъне чизҳое аст дин. Идгардакам шояд дин нест, танҳо як хирсандӣ баъд аз Рамазон соқ саломат биромадем байни худошон, тамом. Ям як дастархон кардан, рава биё кардан, ид муборак гуфтан. Ин муҳим ҳамин чизе аст, ки зиён дорад дар ҳамин дин? Не, надорад, тамом. Боша, кадам бигира, бики, чӣ коре мекунӣ, бики. Мефаҳмед, яъне ки мо то ин дараҷа омадем, задем, ки фатвора Эмомалӣ мета, ки бояд мусалмон чӣ кор кунад. Мардуми мусалмон, имрӯз сиёсати Тоҷикистон фақат дин шидасту халос. Дар Аврупо инамиам динӣ ҳастанд, хусусан мардуми Полша яке аз мардуми динӣ ҳастанд. Дини ислом дин нест, мисол гирем, як танҳо, як танҳои дин нест. Дини католикӣ ҳам дин аст, христианӣ ҳам дин аст, протестантӣ ҳам дин аст. Ҳар як инсон ҳамо ақидаи худша дорад, ки ҳамо бовар ба ӯ чиз дора, ӯ динш аст. Ва бори ҳаминамиё дар бораи нами дар дини мо ин чиз мумкин аст, ин чиз мумкин нест, итаре надоранд, ин чизора нест. Ҳамин чиз барои чӣ намеёд? Ҳамин чиз вуҷуд надора. Чизе шава, мо имрӯз дин мусалмон, дин мусалмон, дин мусалмон, дин мусалмон, дар ҳолате ки Эмомалӣ Раҳмон даъво аз ӯ дорӣ, ки давлати та давлати динӣ нест, як давлати демократӣ аст. Чаро ту 24 соат сиёсати ту аз рӯи дин меравад? Чӣ мушкилӣ дорид ба дин? Барое ки ту барнома надорӣ, ки давлатсозӣ кунӣ. Имрӯз хабарҳо чоп кард, ки Корея қатъи контракт кардагӣ аст, ки неме чанд садта бояд, неме чанд сад ҳазор ғулом ба Корея равон кунӣ. Ҳамин хел аст, тамом. Инае аз сиёсати ту. Ту боз дигар ҷора биков, ки ғулом рои ки уҷа и кадоме рӯза мегира, намоз мегира, намоз мехона, кадоми ҳаҷ мерава, мия тавоноӣ дора, кадоми мия маърака мекуна, нон мекуна, консерт мекуна, тӯй мекуна. Корита чи аст дари ҳаёти шахсии инсон? Аслан корт чи аст, ки одам чӣ кор мекуна, дар зиндагиш чӣ кор мекуна? Кори ту чи аст дар ҳамин масъала? Ман ҳамира аслан мехоҳам аз ҳамин туи ахмақ ҳамин чиза бифаҳмам, ки корат чи аст. Корат чи аст? На як инсон, фарз кардем, меҳнат кард, давид, меҳнат кард, давид, рафт, кор кард, бечора омад. Рафт, омад, кор кард, хост падарша, бигем, ки равон куна, ҳаҷ равон куна, намедонам, хост просто барои модарша, намедонам, як маърака куна, намедонам, як чи хост бикуна. Ӯ пули ӯ аст, кори ӯ аст. Хуб, дар ҳамин хайру садақа бисёр шумо муллоҳо, шумо гап мезаден, ҳамин чиз, ки агар хайр кунӣ, садақа кунӣ. Дар ӯ дунё намедонам, хайру садақат мерава, ов ҳаст, ови чиз, садақот. Ҳар садақае ки мекунӣ, ин ақлҳои шумо буд, муллоҳо. Ҳамун овда бигем ки ҳамун лави ов рӯзи ҷумъа авроҳо меоянд. Ҳар як инсоне ки садақа кардагӣ аст, ҳамун садақаш ҳамун ов қатӣ мерава, дар пеши ҳамун места. Кадоме ки садақа накарда боша, бигем ки фарзандош агар садақа накарда боша, пеши ӯ да ҳеҷ намерава. Ӯ мурда ноумед бигем ки мерава ки фарзандои ман қафом садақа накард. Ин ақлҳои шумо набуд? Ҳамин нақл нақли шумо буд ё айма? Ҳамин ақл ама карда будам ё шумо? Шумо ин ақлҳоро мекардед. Шумо мардума вынуждать мекардем ки ҳамин чизда, ва ин чиз омад оҳиста оҳиста барои мардум як, бигем ки, як традитсия шид, як тасаллиде шид ба дили мардум, як тасаллӣ медад, халос. Ва аз ин чиз шумо фоида мебурдем. Имрӯз мехезед, мегӯед, ин чизо нест. Воқеан, Амирулмуъминин Эмомалӣ Алраҳмон мега ки ин чизо нест. Ҳамира Амирулмуъмининам нум битен, Эмомалӣ Раҳмона пешвош доден, асосгузораш доден, сулҳу ваҳдатш доден, тамоми дигар ҳамин унвони рӯи дунёро доден. Эмомалӣ ал амрулмуъмининам битенаш, ҳамида битенаш, барое ки имрӯз Эмомалӣ Раҳмон, ҳоли мо алкаш мегем, пионска мегем, шумо мардум ин гапа мегем. Имрӯз Эмомалӣ Раҳмон нуқтаҳои доғи диниро бардошта истодааст. Нуқтаҳои доғи динӣ аст ки тасдиқ доранд муллоҳо, мега ин чиз нест. Значит, то имрӯз муллоҳо надонистаги чиза Эмомалӣ Алраҳмон ин чиза бардошта истодааст. Ё нодуруст аст? Шумо не гуфта метавонед ҳамиҷа? Барои ҳамо ҳазрати маллоҳову маллоҳои Эмомалӣ, ҳазрати эшонҳои Эмомалӣ, ман то ҳамин вақт фикр мекардам ки агар дар дин иштибоҳе кунӣ, Худованд мезана, ё намедонам, дина масхара кунӣ, Худованд мезана, ё намедонам, дар дин агар шак дошта бошӣ, агар бигӯӣ ки не, Худованд тура мезана. Ман аз ҳамин рӯз ман дигар 100% мутмаин шидам ки гапҳо дурӯғ будааст. Ва ира хитон исбот кардем, ва ира хитонам исбот кардем ки ҳамин дин дурӯғ аст, асл надорад ин. Барое ки агар дин асл медошт, ҳазорсолаҳо шумо ба ин дин, значит, бозӣ карден омаден. Агар Худованд воқеъ агар ин дина роӣ мекард, барвақт шуморо наказать мекард. Ҳазорҳо сол аз номи дин бозӣ карден омаден. Шумо, отои шумо буд, бобои шумо буд, амо ба ном амо насли махсумҳову насли эшонҳову насли намедонам фалониҳову насли дигарҳову. Не, ин исбот кардем ки шумо дурӯғ мекардед. Шумо ба дин бозӣ мекардед, мардуми оддӣ бозӣ намекард. Шуморо гуфтагитона мардуми оддӣ иҷро мекард. Значит, шумо то имрӯз сохтен, аз номи Худо дин сохтен, аз номи Худо дин сохтен, аз номи Худо пайғамбар сохтен, аз номи Худо уммат сохтен, худотон ба худтон намоянда диндор, намедонам, муллоҳо, эшоно сохтен худотон, ва инами мардуми оддиро гӯспанворӣ овардем. Мо ба чӣ мутмаин шидем имрӯз? Ҳоли баъзе мега ки ту гап мезани дина, ту масхара мекунӣ дина, ё намедонам, як кор мекунӣ дина. Не, ма то имрӯз шумо қатъи шуморо масхара мекардам, динбозора. Медонем барои чӣ? Барои ман дарк карда будам ки чё-то ин не то аст. Вақте ки ин масъала меоя, ин масъала меоя, мебинам Афғонистон доимо муборизаш барои аз номи дин сухан мекунад. Як кишвари дигарро мебинем, намедонам, аз номи ҳамин шумо инсонҳо дар чӣ ниёз дорад, гӯё ки ҳамонро мегирем, меорем болои сари мардум, мубориза мебарем. Яъне ҳамин шидааст. Ва ман дидам ки шумо дин қатъи бозӣ шумо кардестен, ман не. Ман барои чи шуморо ким ки динбозҳо гуфта будам ку? Барои ин ки вақте ки Эмомалӣ чизеро гуфт, шумо аз номи дин тасдиқ кардед. Ман ҳамунҷо фаҳмида будам, ки шумо динбоз ҳастед, дине ки худтон сохта. Инира, инамира ман мутмаин шидам, ки худтон сохтаги инира. Ва любой поворот агар хоҳед, метенаш аз номи Худо, ҳамун худое ки худтон сохтагӣ ҳастен. Худора ман ба дараҷаи ҳамин хел мутмаин ҳастам, ки Худо шуморо сохтагӣ нест, шумо Худоро сохтагӣ ҳастен ба дилхоҳи худтон. Ҳамун он тасаввуроте ки шумо худтон доштен, анамун намуд Худо сохтагӣ ҳастен. Худо банда сохтагӣ нест, инами бандаҳо Худоро сохтагӣ ҳастанд. Я медонам, дузах дора, алов дора, ҷаннат дора, месӯзона, мегира, месӯзона, пӯст метава, месӯзона. Барои чӣ? Барои ки туро бовар накарда будӣ. Ҳамон аввалин чизе ки барои як себ инсон аз ҷаннат берун кард, яъне чӣ ба нафаҳмонд, ки ҳамин чиза дин бора накард, ё яды химчакш мезад, намедонам, яды шапалоқш мезад, ё ки ҳамун метавонист, ки себ аз ҷаннат бара, дигар набоша, ки бихӯра. Мегӯем, ки боз дар ҷаннат хӯрдан нест, бо мегӯем, дар ҷаннат гӯшто бирён мешава, меоя. Як миллион гапҳои худтон ба худотон противоречит мекунад. Ин нишонаи ӯ аст, ки шумо сохтагиен, ин чизоро сохтагие. Халос, просто культурно, чётко, ясно сохтагӣ ҳастед, тамом. Ин чиза худтон оқибат оварден, исбот карден, доден. Агар ин чиз ҳақиқат медошт, ки худтон агар эмон медоштен, дар ин чиз ҳамин хел аст, вақте Эмомалӣ наи гапа гуфт, мебиромаден, мегуфтен: «Э, ҳазрат, мо китоби Қуръон дорем, ина мекушоем, ҳозир ҳамин гуфтаи тира мекушоем, инами ҷоша инам хел бигем, ина масъаларо ҳал мекунем». Хоб, ина иҷаи ҳаст, иҷаи ҳаст, ина иҷаи ҳаст. Ҳар чизе ки Эмомалӣ гуфт, мехезин, мегӯем, ки о, ҷаноби олӣ дуруст мега, бисёр нуқтаҳои хуба қайд кардам, бисёр нуқтаҳои хуб. Ин нуқтаи хуб ку, ман садақа хӯрдагӣ нестам. Бирем, пирсем, дар амо Тоҷикистон, агар амо ман зиндагӣ кардагӣ ҷода, пирсем, ку ҷое ҳам ман садақахӯрӣ рафтагӣ ҳастам? Не. Очам намтаре ку мегуфт: «Э, бача, бихе, бира, ҳамамо бачаҳо рафтестанд, мардако рафтестанд, бира», мегуфтам ку, мегуфтам: «Не, оча, ки ҷо мерам?» Агар мерафтамам ку, он тай дани дари ҳамн дуо мекардаму мегуфтам, ки не, ман серм, ака, бисёр хӯрдагим, гишнагида мурдеста бошум, намехӯрдам. Мебиромадам, мерафтам. Намедонам, ман хеле одат доштам, намехӯрдам просто. Чӣ хеле ки дилам намебардошт, ҳамн ҷоя мурда шидагиай, одам мотам дора ва ман бирам дар уҷа, бигем, ки айноми мурда авқот бизанам, шикамма сер кунам. Ҳамин чиз виҷдони мада туғрӣ намегирифт. Ман рафтагӣ нестам, ростша мегӯм, ягон бор рафтагӣ нестам, ягон бор рафтагӣ нестам. Намедонам, чӣ ба намерафтам. Тӯи рафтагием, не ки худоӣ рафтагӣ нестам. Аки дар кӯдакиём шояд беақлиам дар рафта бошам, не ки аз рӯзе ки ақлам пайдо шудаги аст, ман рафтагӣ нестам. Хоб, муҳтарам муллоҳо, фаҳмиден, ака? Ин чизе ки ман исбот накардам, ин чизҳоро шумо худтон исбот кардем. Фақат мардуми мо каме хом ҳастанд, ҳолиам ҳамин чиза дарк намекунанд, ҳолиам ҳамин чиза дарк накарда истоданд. Хиёл мекунанд, ки шумо намояндаҳои Худо дар замин ҳастед. Мефаҳме, намера? Шумо намояндаҳои Худо дар замин ҳастед. Гӯё ки шумо ҳамун гуфтҳои Худоро аз як тараф золим нишон метиҳен, аз як тараф мазлум нишон метиҳен, аз як тараф раҳмдил нишон метиҳен. Чор тараф дилхоҳи худтон Худоро шумо тасвир мекунен, метиҳен ба мардума. Мефаҳме, намера? Барои шумо просто марака выгодно буд, марака тафсир мекарден, медоден. Гӯё ки Худованд дар хайри садақоти мо дар ин дунё ниёз дорад. Гӯё ки ман тура пул битам, уже Худованд мега, ки ту инаи камбағала пул додӣ ё инаи ишона пул додӣ, баъд тамом, ту бандаи хуб ҳастӣ. И чӣ бизнеси Худованд аст, ки ман дар ту пул битам, Худованда хуб мешавам? Ишона пул додира доди, Худованд хайр сахавотта қабул кунад. Аҷр кор кардӣ, та аҷр кор кардӣ, дар ӯ дунё подош мета. Яъне и бизнес буд барои шумо, бизнес буд. Ман ира чётко медонистам ва чётко мефаҳмидам, ки бизнес буд. Ина имрӯз худтон исбот кардем, ки ҳамун коротон бизнесе, хайри худоитон бизнесе. Вале фардо садақора мегӯем, бизнесе, вале пултира мегӯен, як порахӯри, взятка аст. Вале ин омаден, ида гуфтен, гудакора баргаштан, уже аймо нест, идо и бегона ҳаст. Сатра гуфтен, и бегона ҳаст, аймо нест. Риша гуфтен, и бегона ҳаст, аймо нест. Азона бала натени, одаморо шумо нороҳат мекунед. Ва ҳамаира худтон оварден, гуфтен, дуруст мега Эмомалӣ Раҳмон. Ё шумо да фурсати ямун шаттогӣ набуд, ки бихезен, шаттогӣ кунед, ё ин ки шумо далел надоштен, ки ира ба далел исбот кунед, бе шаттогӣ, бе ҷанг, бе киштор, бе қатл, просто бирорен, далел, факт, аснод қатъи исбот кунед, тамом, халос, масъала ҳал мешавад. Агар барои шумо фурсат мебуд, ки қатли киштор мебуд, ман фикр кунам, қатли киштор истифода мебурдем, шаттогира истифода мебурдем. Имрӯз доран Афғонистон нами аҳвол аст, нами аҳволе, ки шумо нами чи аст, як чизози бугу, мебура, бикшениш, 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 мардум ҳала мекунанд, ки тура бикшанад. Шумо инами фурсата надорем, ба фикру. Халос, имрӯз дигар мегӯем, не, иҷаша мо метавонем ихел кунем, иҷаша мо метавонем ихел кунем, иҷаша мо метавонем ихел то бутем. Ами хел аст. Так что, муҳтарам динбозҳо, муҳтарам динсозҳо, шахсан ман ба хулосае омадам, расидам, ки ин чиз бофтагӣ аст, сохтагӣ аст. Агар ин чиз асос медошт, вале Эмомалиро барвақт зада буд Худо, барвақт зада буд ба ин корҳои кардагиш. Агар он худое, ки ино сохтагӣ ҳастанд ку дар тасаввуроти инсонҳову худошон, агар вуҷуд медошт ин чизҳо, Эмомалиро Худо барвақт зада буд, намемонд то ин дараҷара. Ва ин корҳое, ки бигем, дар Паластина, дар тамоми рӯи дунё шида истодааст, агар ӯ худое, ки ё тасвир мекунанд, агар вуҷуд медошт, бигем, ки барои ислому, барои инсону, барои муъминияту, барои эмон доштан, агар ба Худованд агар медошт, ҳоли ӯ Худованд барвақт аз азал тамоми Қуръон зидди яҳудин омадагӣ аст, не ки бигем, ки яҳудо рушд карда истоданд, бузуна гирифта истоданд ва ғайра корҳо. Ва имрӯз тамоми инсоният зависимый аз амо мусулмоният аз яҳуд мекунад. Так что ё ҳамашон, значит, дурӯғ биромад, ҳамаш дурӯғ биромад. Ма аз азалаш то охирша меёрам, любой инсон қатъи ман исбот мекунам, ки гапҳошон дурӯғ биромад. Яъне аввал мегуфтаги гапҳо дигар чиз буд ва ина ҳозирҳо дигар чиз. Аввал мардум, мардҳо бекор буданд, барои мардҳо таҷовузи зан, киштани зан, неми зан я развлечение буд, барое ки бекор буд, завод набуд, фирма набуд, кор набуд, чӣ кор мекарданд? Просто зана я развлечение қарор додагӣ буданд барои нами ҳуши мардҳоро дар болои сари нами бор кардан. Худо раҳматӣ боби мея нақла мекард, ҳамин нақл ҳеҷ вақт аз ёдам намеравад, ҳеҷ вақт аз ёдам намеравад. Хурдтарин будам, ҳамин нақла кардагӣ буд. Дар ҷойҳошон як духтарак дар як бача ошиқ мешавад ва ӯ бачаам қатъӣ ошиқ мешавад. Ошиқӣ, инсон инсона мебинад, хиш меояд, хишаш меояд, ошиқ мешавад. Ва ӯ инсонҳо ҳарде гап мезанад. Аз ин чиз яке аз диндорон ва муллоҳои он замону он минтақа хабардор мешавад, ки он мулло се-чор зан худаш дошт. Ва он мулло фармуд ва фармон содир мекунад: духтара дар дуруни қоб андозем, қоб, ва дар дуруни қоб. Чандта ҳафт дона аст, пишак андозем. Хулас, ина шариат фармудааст, бидозем. Медозанд. Баъд ҳаму ӯ замон даму мукӣ медухтан аз пӯсти гов, ҳаму симе ки нукша тез мекардану кунушта чӣ дошт, баъд ҳаму шикоф мекардану баъд бандора мегзаронда. Намедонам, шумо да чӣ мегӯянд, қалағо бигиз мегӯянд. Ҳамуна то инамиҷаша пӯст мепешондиянд, чанд миллиметра, сантиметре мемондиянд, чанд миллиметр, сантиметр мемондиянд. Баъд қопа мебастияну баъд ҳаму мардҳо дар гирда шишта, она шовбараи чӣ мардакӣ аст, ҳамуро бигем, ки ҳамун мезадиян. Ҳамун чӣ танаи духтада бираса, чӣ дар пишак бираса. Иҷа ҳафт пишак чӣ гуноҳ дорад? Ку пишак да ки мезана, дигар ҳамун ҷазас намекунад, дигар хир мекунад, зуруш меояд, ӯ духтара мераса. Хулас, чанд қадар вақт метаҳанд, ки ҳамун бизанад кайфияти хичонда, развлечение. Агар духтар намра, зинда мона, гуноҳиро баъд Худо бахшида мекунад. Хулас, ӯ духтарака мезананд, мега, Худо раҳмати боби мегуфт, мезананд, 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 ӯ духтарака сар метаҳанд. Ӯ духтарака чишмош дар расидагӣ аст, сарош дар расидагӣ аст, ӯ даромадагӣ. Ӯ духтарак оқибат дигар, ки медицина вуҷуд надора, мепуса, яраҳош мепуса, яъне живой ҳамун духтар ҷонаш нобаромада, дигар дар ӯ шикофиҳои бадану пушко кандагиву дигар чишмову гӯшора кандагиву зур омадагӣ пишигда. Мегӯем, ки духтар зинда мепуса, мепуса, мега, на хаду дигарам то мепусам, зинда ҳаста, ҷонаш намебирояд, мепуса духтарака. Мегӯянд, ки ира Худо зад. Диден, чӣ хел пусиди Худо? Худо ира пусонд. Баъд ҳамто пусида, мега, бу кард, рафт, зинда бу мекард, мерафт. Дигар бурданаш дар ҳамн вехи дара як ҷода монданаш. Инсона, яъне ки инсон ба инсон ҳамин рафторӣ мекунад. Ҳамунҷо мурд. Баъд бурданаш, мега, бе ҳичи. Ӯ вақт гуфта, ҷиноза накунен дига, ира ҳамта барен, як ҷора биканен, ҳамта партоен, болоша маҳкам кунен, тамом. Чӣ кор мекунӣ? Як бор дига биназ, аз Ютуб да мешавӣ. Мушкили ту чи аст? Молодец, биё, мушкиле ки мара фаҳмиден. Ин амуд баъд фанатикҳо тайёр кардагӣ ҳастанд. Ин амуд фанатикҳо, ино оянда ин фанатикҳо болои сари шумо бо номи миллову эшон шуморо бозам мағзи сартона бояд гич кунанд. Ба Худо қасам, ин чиза ман тасдиқ накардам, ин чиза ман исбот накардам. Ин чиза худошон овардан, овардан, оқибат исбот кардан, ки ин чиз вуҷуд надорад. Агар ки вуҷуд медошт, аввал Эмомалиро мезад ё ки аввал инаи миллаҳоро Худо мезад, баъд Эмомалиро мезад. Яъне ки ҳамин намуд мегӯянд, ки ҳамун духтара, бигӯем, қатл кардаанд. Бачара чӣ кор карданд? Бачара гуфтанд, ки ина шайтон айраҳ задагӣ ҳаст, ки яъне ки бо ӯ духта ҳарф бизана. Намедонам, ҳафт дирай чанд дира фармондан, мега, ҳамуҷа аст, намедонам, чанд дира фармондан ва бировардан. Ҳаму дирашда, ҳаму дира қатӣ задиян. Яъне дираш ӯ замон чӣ будааст? Думби гов будааст, думби говай, аспай, харай, ҳамтари дум. Пӯстай хеле чапана карда мегиранд, мегӯянд, қоқ мекунанд, соз мекунанд, баъд дуруни пӯстда сангмайда мерезанд. Яъне ки ҳамон развлечение ра бинед, чӣ хел развлекаться мекарданд. Вале мо дар бораи императори Рум гап мезанем, ки мисол императори Руму хеле ҷангҳо омода мекарданд, хеле шапу шапҳо омода мекард. Ира бибинед, развлечение ра. Дуруни ҳамуда, хулас, санг медохтиянд, сангмайда, баъд мебастиянд ва уда даста мекардиянд. Ана, представить кунед, думби гов дурунаш санг дора, ҳамун дира қати баъд бизананад. Бача, дута бизана, мембирӣ. Хулас, ура чанд дирай мефармонад, мезана, халос, тамом. Баъд замонҳо мегзара, баъд аз чанд вақт ҳамон бача боз мешава, бигем ки мехона, боз мерава, дига ӯра ҷаримаш мекунанд, ӯра равон мекунанд, ки бояд бирава дини ислом биомӯза. Бачара баъди дира задан ҷаримаш мекунанд, ҷаримаш мекунанд. Задан баъд ӯра ҷарима мешавад, ӯ бояд дини исломро биомӯзад, ки то ки шайтон ӯро айраҳ назанад. Ин ақли бобом буд. Бобом мега, мо бачаки хурдак будем. Ӯра равон мекунанд ҷое, мерава, 3-4 сол дар уҷа, короче, ҳамон сабақ мегирад, бармегарда, мия милло бача мешава, бачаи калонак, баъд мия милло бача, бигем, эшон бача. Баъд аз ӯ баъд муҳлате, бигем ки ӯ дар омада, баъди як муҳлат дар сафи ҳамон ҳукмбурорҳо, онҳо бо як гурӯҳ будагиянд, дар уҷа боз дохил мешава. Инам, бигем ки, якчанд шогирдҳои дига бояд продолжение баъд аз ӯ баранд ку. Ҳамин инсоне ки сабаби мурдаи ҳамун духтаршидагӣ аст барои гапзаниш, боз омада дар ҳамун, бигем ки, чизи гурӯҳи ҳам болое ки фатвобирорҳову ханҷарзанҳо дохил мешава. Баъд дига ҳамуҷа, баъд бобо мега, дигар боз замони босмачиҳо сар шида монд, мега, яке ҳамун ҷангҳои рус, дигар дигар чизҳо сар шида монд. Мо дига майда майда бачаак будем, мега, о замон. Диден, яъне ки ин просто як развлечение ҳаст. Выгодно кадом тараф аст, ҳамун тараф то додагӣ аст. Ман нами қадар фаҳмидам аз рафтори худи муллоҳо, диндорҳо, инами чиза фаҳмидам, халос. Дигар чизе дар инҷа вуҷуд надорад, ягон чиз дар инҷа вуҷуд надорад. О, метавонам бо бигирам, бо тобу тани як чиз дига придумать кунанд. Наиҷа иштибоҳ буд, инаиҷа наитарӣ буд ва чизи ҳазор сол иштибоҳ омадагӣ аст, ҳазор сол намефаҳмам. Дигаре боқи қазовата хитон кунед. Ман ба ҳамн хулосае омадам, ки ин муллоҳои моро худо сохтагӣ нестанд ва муллоҳои мо не ки худоро сохтагӣ ҳастанд ба тасаввуроти худшон. Дигар кадоме чизеда бовар мекунед, намекунед, кадоме дигар кадомеро кофир мегӯен, мофир мегӯен, аз ҳамун выдуманные словаи худотон қатӣ муртад мегӯен, дига ӯ словаҳо выдуманные ҳастанд, фикр шида ёфта шидагиҳо ҳастанд. Хеле ки Христофор Колумба мегӯянд, ки мегӯянд, Америкаро кофт ёфт, дар як кофта ёфтагӣ суханҳо ҳастанд. Ҳар чиз истифода барен, дига бурда мекунед. Агар ӯ худо вуҷуд медошт, бар вақт Раҳмон фақат ина миллаҳо нобуд карда буд. Ӯ худое ки ӯ тасвир дорад, не ки ҳамун худоам тамоми зулмаш болои камбағал аст. Бой пул дода метавонад, ки вазият карда. Бибин, ман бой бошам, ба миллора доимо пул битам, доимо, бигем ки, садақа битам, доимо миллода мошин бихарам, миллора ҳаҷ роӣ кунам, миллора намедонам, як инсона просто тамоми хизматша ба пулум ҳал кунам ва ин чизо, бигем ки, ман мехарам да, гӯё ки худо ба взятка кор кардистаида. Барои розигии худо ман дорам, дорандам, метиҳам. Ман, короче, не ки ман камбағалам, бояд азият бикашам, азоб бикашам. Ҳамун худоам болои камбағал зулм кардагӣ аст. Худое ки ё выдумать кардагӣ ҳастанд ку, ё фикр кардагӣ, худо ҳамоам дар болои камбағало зулмша партуфтагӣ аст. Ҳамоам через взятка масъалаҳоро ҳал кардагӣ ҳастанд. Номи взяткаш садақа аст, номи взяткаш хайр аст, номи взяткаш дастгирия, намедонам, розигии худо қатъи бите, и бояд розӣ шава худо бите. Ин намедонам, эшони Ҳоҷи Мирзо пурс, худо кияй? Уна мо придумать кардагӣ ҳастанд и худора. Хулас, кадомиш худо мега, кадомиш Аллоҳ мега, кадомиш намедонам чим чиз дига мега, кадомиш бог мега. Мефаҳмед, инами чи аст? Ту тасаввур мекардагӣ нест, ам ту тасаввур такарда рафтан бигӣ. Бовар кунен, баъд аз ҳамин корое ки ман дидам, ман хеле дукуна нестам. Ман чизе ки дар хаёлам аст, дар ам вуҷудам аст, ман чизе ки эҳсос мекунам, ман ҳамонро мегӯм. Ман ҳаминро эҳсос кардам, ки ин худоро ина миллаҳо сохтагӣ ҳастанд. Тамом. Кадомит бовар мекунед, кадомит выдуманные словотон истифода мебарен, муртаду кофиру дигару дигар бурданаш бигирем. Дигар ман гапҳои ёда бовар намекунам. Ман реально мегӯм, аз ин ба баъд ман гапҳои ёда бовар намекардам. Ма пешам бовар намекардам, сомневаться доштам, дутарафа будам, барое ки як гап ба гапи дигар туғрӣ намегирифт, як гап ба гапи дигар туғрӣ намегирифт. Ман ми нигоҳ мекардам, ҳамин чизе ки азона ман кардан, гуфтан, сатр бегона ҳаст ва ё буромадан тасдиқ кардан, гуфтан, риш намонен. Муллаҳо ришошона кал кардан гаштан, иқрак ришча монда, гуфти ҳамун гапо эмомош. Вақти азона баланд наген, гуфтан, азона баланд наген, дуруст мега, одаморо нороҳат накунен, пас биген. Вақти омадан, намедонем, иш ман кунен, хайри худо, ҷимагӣ нест, сешанбегӣ, панҷшанбегӣ нест. Омадан гуфтан, ҳо, ин чизо вуҷуд надоранд, ин чизо нест. Ман дигар сомневаться задагӣ будам. Нахрен қасоли кора карден, омаде ва имрӯз бигем, ки омадестен, отказ кардестен. Значит, шумо ин қасол ба ин дин бозӣ карда омадеста буден. Пас агар ӯ худое, ки шумо мегуфтем, ки кадоме ки дар дин бозӣ бикуна, кадоми дин агар бозӣ бита, худованд ӯро мезанад, чӣ ба шуморо 1000 сол назад? Шуморо чӣ ба 1000 сол назад, ки қасол аз ӯ номи худованд ин қадар бозиҳо дохтен мардума, ин қадар садақа хӯрден, ин қадар кайфу айши ишратҳо карден, номи худоро истифода бурден, чӣ ба шуморо назад? Гуфтаги савол мада бисёр меомад дар сарам. Ина имрӯз бо охирон, последний этап ша бигем, ки тасдиқ кардан, як этапаки дигараш мондааст. Ҳамон бигем, ки бо муллоҳо бибироям, бигӯянд, не, ҳами ҳаҷ нодуруст аст, ҳами ҳаҷ, гуфти ҳам гапо, заря пул расход мекунен, ҳамунҷа мерен, меоен, ҳеҷ фоида надорен. Мо рафтем, 10 бор рафтем, омадем, айшоти шумо она айшони ботикси дига дорем. Ман 300 бор рафтам, омадам, ина ҳеҷ нашид, гуфтаги гапа бибироя, бига, дигар тамом. Инами қайдигаш монда, последний этап, заключённый этап ш мондагӣ ҳастанд. Заключённый этап моро мегуфтанд дар аввал, яъне ки мо ҳам кам кам хондагӣ ҳастем, мегуфтанд, ки худое накунад, ки шак ё ки намедонам, як чизе агар дар хаёлотат бигзара, яъне худованд ӯро медонад ва худованд ҳатман тира мезанад, яъне барои корот наказать мекунад. Ба дин ҳеҷ вақт бозӣ накун, мегуфтанд. Хоб, мегуфтем, мо ба дараҷаи метарсидем, ки аз худои сохтагии ё дигар ҳами бигем, ки намихел ягон кор намекардем. Ҳатто ки қатъи як духтар гап задан ё як духтара мачак карданда барои худмон чӣ мекардем, ки гуноҳ мешавад, гуноҳ мешавад, ки ман дар қиёмат чӣ ҷавоб метам? Ӯ даҳшате, ки қиёмате, ки ӯ нақл мекарда, мефаҳме, ҳеҷ вақт бигем, ки хиёнат намекардем. Не ки ҷое омадем, фаҳмидем, ки ё 1000 сол боз хиёнат кардеста будия аз номи дин дар сари мардам. Беш 1000 сол боз хиёнат мекардиян ино. Барои ҳамо ҳоҷи Мирзо ва эшони ботикс ва дигар инсонҳо бигем, ки хулас, шумо воқеан, бигем, хизмат карден, ҳам ба Эмомалира, ҳам ба ин миллата хизмат карден ва нишон додем, ки чӣ будани ҳами дина. Дин воқеъ аз худо буд ё ки худтон сохта буден, ира нишон додем. Агар аз худо буд, и 1000 сол шумо бе наказание намемондин, ҳатман наказание тона мегирифтем. Худо ёру мададгор, ҳамватанои азизам. Худо кунад, ки бигем, ки як фаҳмиши шумо бедор шава, ки шумо бидонед, ки чӣ хел шуморо бозӣ даронда истодан ино, чӣ бозиҳо даронда истодан ино. Ва имрӯз бибинед, бо кадом бозиҳоро даронда истодан ина ҳамино. Барои ҳамо, дӯстои азизам, ина имзои нави Корея муборактон боша. Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ӯ ба Корея имзо гузоштанд. Аз соли 2025, яъне аз соли дигар, як чанд моҳ баъд, бигем, 8 моҳ баъд шурӯъ мешавад ба Корея кор рафтан барои шумо. Заводҳо, фирмаҳои корӣ визаи официалӣ метаҳад. Дар Тоҷикистон, бигем, ҳамон ҷои визаш, посольство ша боша, агар аз он ҷо шумо расмӣ метонен квота қатӣ корда бирен ба ҳазур. Россияра ридем, уҷарам наринем, кӯшиш кунем, як маданият, як инсоният бояд дошта бошем. Ана. Дарс шурӯъ мешава дар Тоҷикистон. Кадоме ки дар Россияҳо ҳастен, аз ин чизо, бигем, бенасиб мемонен. Кӯшиш кунем, бигардем, бирен Тоҷикистон, то ки дар Тоҷикистон дар курсҳое ки, бигем, аз ба наздикӣ курсҳо оғоз мешавад, дар курсҳои забономӯзӣ, бигем, дар уҷа бепул ҳаст, гуфта истода. Ман намегӯм, ира хабарҳо гуфта истода, новостиҳо. Дар уҷа шомил шен ва, бигем, ки бихонен, аз ҳама хубаш. Ва, бигем, ба умеди Россия нашена, баъд, бигем, Корея бирем. Корея официально, бигем, ки як Корея давлати майда, как дар дунё ҳичи надора ку, тоҷикоро кор мета. Эмомалӣ Раҳмон ӯ қад тиллову ӯ қадар боигарии замин ки дора, бовар ки, тоҷика кор роҳӣ мекунам тараф. Инаме хеле аст, дӯстои азизом. Дигар зинда бошен, саломат бошен ва пайгирӣ кунен хабарҳоро. Бигем, ки агар воқеӣ ҳамо хабарҳо рост боша, барои рафтани Корея вақтотона дигар масраф дар Россия накунед. Кӯшиш кунед, барвақттар бирен Тоҷикистон, барвақттар курс бихонед ва барвақттар, шумо ки тахассус дорен, бигем, стройка ва дигар дигар корода мутахассис ҳастен шумо. Ба ҳар ҳол, агар диплом надошта бошед, шумо мутахассис, солҳо кор мекунед, шумо бисёр чизҳои нозукиҳои, бигем, ки сохтмониро медонед ва экзамен биспорен. Бигем, ки визаотон бепул ҳаст, аз уҷа монда мешава виза. Даже фирма рава биёи шуморо, бигем, ки пардохт мекунад. Ҳамаи дигар боқимондаи ойлик баргардонда мешава, мега. Ойликош хуб аст. Дигар худо кунад, ки бештар ҷои кор таъмин кунад ва шумо соҳиби кор шед. Боз Эмомалӣ дар ҷустуҷӯи ғуломфурӯшӣ дар асри 21, ки шуморо бо дар кӣ фурӯша, ки шумо дар уҷа ғуломӣ кунед, ба Эмомалӣ Раҳмона пул перевод кунед, Эмомалӣ процент бигира айҷо. Дигар зинда бошен, ҳамватанои азизом. Кадомитон ки сахт расид, кадомитон ки чӣ тасаввурот доред, ман танҳо фақат ҳамон вазъҳоро нигоҳ карда, вазъҳои кишидан, яъне иҷаи хеле ҳаминро просто нигоҳ карда таҳлил кардам барои худам. Ин таҳлили ман шояд шумода кадоме да зиён биёра, кадоме да фоида биёра, кадом эшоне боша, шояд зарар бибина аз ин чизо, аз ин таҳлилҳои ман, ва кадоме ки, бигем, мобайн мондагӣ боша, раҳша шояд биёва. Ман, бигем, ки раи худма интихоб кардам аз ин чиз. Бигем, дигари худтон медонед, короче, киҷоида бовар мекунед, киҷода бовар намекунед ва дар кадом тиҷоратҳо шумо меғалтед: тиҷорати ақлӣ, тиҷорати фикрӣ, тиҷорати, намедонам, физикӣ. Дигар худтон, бигем, медонед дави асбтон. Саломат бошен, сарбаланд бошен. Хоҳем, подписаться кунед, хоҳем, агар накунед, поделить ва фикри солими худтона. Ва кадоме навиштеста, ки кадом худода бовар доред, тира дигар кор набоша, бародарам. Ма кадом худода бовар мекунам, ин барои ти интерес надошта боша. Ҳар чизе ту бовар мекунӣ, кадам меги. Ман пурсида истодам, ки ту кадом худода бовар мекунӣ, дигар кадом чида бовар мекунӣ, ӯра худат метавонӣ, ки ӯ чизи шахсии худ аст, личности худ аст. Ва ин чизам дигар личности маст, ин дахл ба шумо надорад, ки ман чида бовар мекунам. Дигар ман ҳеҷ чида бовар намекунам. Зинда бошед.